ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Агар ба шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас ин корро бо ҳамроҳии дӯстони мо анҷом диҳед, чунки ин дӯстони мо аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд ва ҳамватанонамонро ба граница бурда меоранд. Одамони ба бовариро ёфтан душвор аст. Аз ҳамин сабаб бо ин дӯстони мо граница гузаред, чунки онҳо одамони ба боварианд. Шуморо шофёрҳои пуртаҷриба бо ана ҳамин мошинҳои комфортни ба граница бурда меоранд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада муроҷиат кунед. роҳбари UFC Дана Вайт дар саволи журналист ки оё баъди ин ғалаба Ислам Махачев бузургтарин ҷангвар дар ҳама замон шуда метавонад ё не, чунин ҷавоб дод: то он даме ки муҳориба баргузор нагардад, ман оиди чунин чизҳо фикр намекунам. Саҳари якшанбе мо баромади ӯро мебинем ва мебинем ки муҳориба чӣ гуна ба анҷом мерасад. Лекин рости гап, ӯ сахт меҳнат карда истодааст, ҷангида истодааст ва рақибонро чапу рост шикаст дода истодааст, то ин ки рекорди Андерсон Силваро гузарад. вақте ки ӯ карьераи худро ба анҷом мерасонад, ана ҳамон вақт ҳамаи мо шумо мефаҳмем ки дар рӯйхати беҳтаринҳо кадом зинаро ишғол мекунад. Лекин аниқ ӯ дар роҳи дуруст аст, гуфтааст Вайт. Ва дӯстон, чанд соат пеш Ислам Махачев ва Иен Гери аввалин муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. ана чемпион Ислам Махачев дар суҳбат бо чемпиони пешинаи UFC Деметриус Ҷонсон гуфт ки ба бозгашти Илия Топурия боварӣ дорад. рости гап мағлубияти ӯ маро ҳайрон кард, чунки ман ба ғалабаи ӯ боварӣ доштам. Лекин вақте ки ту чемпион мешавӣ, набояд ки таваҷҷӯҳи худро аз даст диҳӣ, чунки ин варзиши хеле хатарнок аст ва ман фикр мекунам ки бо Илия маҳз ҳамин кор рух дод. ӯ Геҷиро ҷиддӣ қабул накард, чунки фикр мекард ки Ҷастинро ба осонӣ шикаст дода нокаут мекунад. ӯ ба зарбаи вазнини худ боварӣ дошт, аммо Геҷи ваҳшии ҳақиқӣ аст. чӣ қадаре ки дар кор бошад, ҳамон қадар меҷангад. Илия қувваи хеле зиёд сарф кард вақте хост ки Геҷиро нокаут кунад. ӯ зарбаҳои вазнин мезад, аз ҳамин сабаб хаста шуд. медонӣ барои чӣ ман фикр мекунам ки ӯ таваҷҷӯҳи худро гум кард? барои оне ки ӯ пеш аз муҳориба ғалабаи худро ҷашн гирифт. ман навореро дидам ки пеш аз ҷанг ӯ ғалабаи худро қайд мегирифт. ту одамони машҳурро даъват мекунӣ, бо онҳо ғалабаи худро ҷашн мегирӣ ва пеш аз муҳориба рекорди худро тағйир медиҳӣ. ин коре ҳаст ки ман намефаҳмам. лекин ман боварӣ дорам ки Илия бармегардад ва баромади хуб нишон медиҳад, чунки ӯ ҳоло ҳам ҷавон аст ва вақт дорад ва ман мебинам ки ӯ дар ҳақиқат ҷангвари хуб аст. ӯ дар зарбазанӣ ва дар гӯштин хуб аст ва греплинги ӯ низ хуб аст. агар ӯ ба монанди пешина баргардад, шояд ки боз чемпион шуда тавонад. лекин муҳориба бо Геҷи аниқ зиндагии ӯро тағйир дод. ҳозираш дар номаълум ки чӣ тавр, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунам ки Илия Топурия пеш аз муҳориба зидди Ҷастин Геҷи ғалабаи худро ҷашн гирифта дар Инстаграм рекорди худро 18-0 кард, лекин дар худи муҳориба шикаст хӯрд. ба фикри худи шумо дӯстон, Илия Топурия боз чемпиони UFC шуда метавонад ё не? ана менеҷери Илия Топурия Малки Кава ба Али Абдулазиз ҷавоби сахт дода чунин суханҳо гуфт. Али Абдулазиз бо ду ҷангвари худ Камару Усман ва Генри Сехудо нишаста гуфта истодааст ки Усман Нурмагомедов ин ҷангвар он ҷангварро шикаст медиҳад, ӯ ин корро мекунад, ӯ чунин ғалаба ба даст меорад. даҳонатро пӯш. Илия баромада 100% ҷангварони туро шикаст медиҳад. ҳамаи мо медонем ки ӯ аз Геҷи зӯртар аст ва агар ки онҳо боз як маротибаи дигар ҷанганд, Илия ӯро несту нобуд мекунад. ҳамон шом шоми Илия набуд. Геҷи вазифаи худро иҷро кард, табрик, лекин бас аз хайп қапидан, ту ба монанди масхарабозонӣ. ба назари ман Илия Топурия ҳоло ҳам рақами як дар ҷаҳон аст ва ман ба шумо ваъда медиҳам бачаҳо, вақте ки ӯ бармегардад шумо мебинед ки чӣ гап мешавад. Педи Пимблед, Ислам, Усман, Геҷи фарқ надорад ки кадоме аз онҳо, гуфтааст Кава. ва дӯстон, бояд гуфт ки чанд рӯз пеш Али Абдулазиз гуфта буд ки Усман Нурмагомедов Илия Топурияро ҳам нокаут карда метавонад ва ҳам ӯро маҷбур карда метавонад ки таслим шавад ва чӣ гуна ки мебинем менеҷери Топурия ин гуна ҷавоб дод. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.